ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, боз як хабари беҳтарин барои шумо. мисли ҳамавақта якум шуда мо хабар медиҳем. барои ҳамин лайку комментариҳои худро дариғ надорен, чунки дастгирии шумо пешравии мост. акнун расман варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов ҷангуари ташкилоти UFC шуд. оиди чиз аввал Кинг Фаррух хабар дод, ки онҳо дар як ҷо бо Лоиқ Раҷабов ва менеҷери тоҷик Фирдавс, ки бо Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунанд, нишаста ин хабарро расонданд. ва баъд каме дертар ин хабарро боз журналисти машҳури ТАСС Игорь Лазорин таздиқ кард. биён суханҳои Кинг Фаррухро гӯш мекунем. Опять с камерой, но в этот раз хорошими новостями. Вот Фирдавс сейчас мне рассказал очень хорошую новость насчет еще одного бойца нашего, который в Америке. Ждите новостей, скоро будет хорошая новость, иншаллах. акнун дӯстон, эълони расмиро аз тарафи ташкилоти UFC интизор мешавем. мо Лоиқ Раҷабов даста ва ҳамаи мухлисони тоҷик, ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. бояд гуфт ки айни замон Лоиқ Раҷабов дар Амрико қарор дорад ва шояд ки дар наздиктарин муддат ӯ муҳориба гузаронад. барои ҳамин дӯстон хабарҳои навро интизор мешавем. боз як маротибаи дигар табрик. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам, ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо маъқул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипид шуда. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.